салом дӯстони азиз, ҳама каса хубен, созин, саломатиятон хубе? алҳамдулилло ки мо соз, нағз, худоро шукр. Чӣ хеле мебинед, мо дар шаҳри Нюрнберг, алҳамдулилло соғ саломатем, худоро шукр. Мо шаҳри Нюрнберг меҳмонӣ омадем, хонаи духтарам ва да видео да ватсап саволо шудаге чӣ ба паи Тоҷикистон омадагитон, дига видеотон видео кам мепартоен. Хел бигем ки абсолютно видеои ма кама, ягон та даяму я бор ёки даяму ду бор да видео мепартом. Хай кӯтоҳи гап ки кор бисёрай, айдами зиндагӣ хел видео карда наметонем. ва иҷа боша меҳмонӣ омадем, гуфтам як видеои закасное дӯстони азиз баҳри шумо подписчиков видео кардам, то ки шумо низ видеоро тамошо кунен аз шаҳри Нюрнберг, ҳаловат барин. Дар иҷа боша мо қати духтарам меҳмонӣ моро файруд кардагиан, подписчикои нав. албатта ки шуморам низ шинос мекунам. ҳозир мо боша ба пеши подписчико рафтистем. Моро да як ресторан як подписчик ҷаҳд кардагиай, меҳмонӣ файруд кардагиай. иҷа боша ма қати духтарам дар бораи мошин гап задистем. мегӯм ки чӣ ба мошин наёмадем, агар ба мошин меомадем ба барвақтӣ меомадем. баъдан бада иҷа хеле чиш парковкаш қина. иҷа гуфтеса духтарам ки очаҷон меомади, агар парковка намеёфтӣ. иҷа боша дӯстони азиз, мо тез омадестем ки авқутора бемо нахӯранд подписчико. барем қа тез рафтестем. иҷа боша дар дим этаж будай, мо якум этаж хӯ кардем, ё дар дим этаж бидиян моро шиштиян ждат карда ки мо кай меоем. намехоем мо каса оча духта биромадестем дим этаж. иҷа биромадем кофтестем и тарафу тараф ки яке иҷа файродмон мекунанд. иҷа шиштагиана нигоҳ кунед. алова ки авқотмон сӯхтест. ай мо боша иҷа салом алейк қати подписчико якта ба якта якум бор чӣ хеле хай мебини якдигара. камакак чия ине ки алҳамдулилло ки хай шинос шидем. менабинем мошалло хеле подписчик ки дора, ҳеҷ ки надора. алҳамдулилло ки хеле подписчикои ба ҳурмати ба иззат фақат мара додага. мошалло ма фахр мекунам ки ҳамин хел дугонаҳо дорум дар шаҳри Нюрнберг. хоҳаракҳои азизу меҳрубон дорум, подписчикои гиромӣ ба қадр дорум ки мара ҷаҳд кардем. хел боша алови авқоти мо гирён, мо боша авқот ждат доштем ки кай ма даст дароз мекунам. ма боша ташнагида сӯхта будам, гуфтам аввал чой мехӯрам, баъд даст ба авқот дароз мекунем. ҷа боша ҳамаш мара нигоҳ доранд ки кай ма даст ба авқот дароз мекунам. хай намехоҳ дӯстони азиз, аввал ташнагима мешканам, баъдан и алови авқота бин и авқоти мо асартияи гӯшти мир, гӯшти гӯспанд, гӯшти гов, лӯлакабоб, болгарӣ, қаламфир, биринҷ, пиёз, картошка фри, ҳама чи арарашай машалло ҳами ба маззаҳай гира бинен. ҳама дига дар видеокунӣ да салом алейк да пурсупост тезтарак авқота сар кунем гуфта ма бошум аввал пурсупост мекунам ки яги ҷоя ки дар ҷо зиндагӣ мекуна. гуфтам аввал хушрӯ шинос шавам, вақте авқот хӯред штоби изо накашам. аввал пурсупост кардам духтара кора ки яги ҷоя кадом остановка чанд остановка омадагия. иҷа боша чойи туркӣ хеле бамаза. мо ай чойи туркӣ 2 чойника задем беҳад бамаза. гуфтам акам агарам як там хеле чойник заказ кунем. иҷа боша дӯстони азиз, ма ҳам чӣ гирифтам, гӯшт фарши шашликӣ гирифтам, баъд мирғ гирифтам 2. иҷа боша чакаи бамаза, да паракичин чака гирифтам, салат гирифтам. кӯтоҳи гап ки авқотхӯриро мо сар кардем. иҷа боша салат мегирам камтарак. намехоҳ дӯстони азиз, мо беҳад пешвоз гирифтан мора. баъдан хеле чақчақмон тоҷки када гап занам, хеле чақчақмон беҳад
хушрӯ рафт чақчақҳомон маслиҳат кардем, гуфтем ки ман иёра ҷаҳд кардам ки биёянд ба хонаи мо меҳмонӣ, насиб боша ҳамашон ваёи чӣ доранд, дошти тикет доранд, метавонанд ки то шаҳри мора ба ҳамо тикетошон биёянд. иҷа дӯстони азиз ба як тирду фохтак иҷа бо столи ақибангимон дераждине дошта, чӣ дошта турко будан. иҷозат гирифтам, гуфтам метавонам аз сёмка кунам, гуфтам ки метавонӣ, ба инҷа камакак сёмка кардам. Инҷа боша и офитсантай инҷа шӯхӣ карда торта овард. мо боша авқотмона ина ним кардем, барои ки гишна будем. авқотмона нимша хӯрдем. инҷа шиштем дам гирифта иёра сёмка дорам. инҷа ё содрӯз доран, содрӯзи духтаракшон будай, содрӯз доран. мо имрӯз як рӯз мона дар шаҳри Нюрнберг беҳтарин гузарондем. чойи туркиро бе остановка рехта хӯрдестем, барои ки беҳад бамаза. мегӯм як тайм хеле чойник ай турсия заказ кунам барои чой хӯримона. ҷа боша бо иҷозат гирифтам, гуфтам ки агар иҷозат боша ами тортона сёмка кунам, бриданша ё ки чиша. майли гуфтан хай, инҷа бо иҷозат мо додам. бо пеш овард чира торта ки ман сёмка кунам. ина дидем торти духтаракай, барои духтарчашона торт кардиям. иҷа боша як подписчики азизмон ай када ширинӣ пухта оварда, худаш ба фикрам дар инҷа кор мекуна, баъд барои моро ширинӣ пухта оварда, чанд намуди ширинӣ. бовар кунем беҳад шириниш бамаза, беҳад хурсанд шидам ай нӯшинематое ки барои баҳри мо кардан. ине боша ай торти столи ҳамсоя буд, мода ай деражден духтаракшон буридан додан. иҷа боша ай дугонамон, ай подписчикмон пазои бамазаша кушодеста якта ба якта. анами охирангиш беҳад бамаза ба чихел пухтай. гуфтам рецептша теки мара мебур бопазам да каналам бимонам. агар ки рецептша пони бита, иншолло ки дар каналам мепазам мемонам, шуморам бинин, ёд бигирин. беҳад бамаза. дӯстони азиз, иҷа боша ма айни торти мара пурсидан чӣ хеле тортша мехӯрӣ? ма гуфтам торти шоколадниша, як торти шоколадниша ма гирифтем. як тадикаша вай дӯсти тараф будагимон беҳад бамаза, дастакош дард набина, беҳад бамаза пухтай, машалло. хай ҳамин хел дӯстони азиз, иш ширинёрам чашидем, хӯрдем, беҳад бамаза. бояд борига мегӯм дастакош дард набина. анамиш беҳад бамаза буд. инаминава ки намедонам, и ранги вай буд мазаш шоколади дубайский, ба худо беҳад бамаза. фори гуфтам як бор рецептша бита ки марам дар каналам бопазам бомонам. хай ширинёра ба чойи туркӣ маза када хӯрдем, ба маза. аи тараф чойи туркӣ ба маза, аи тараф ширинёи подписчикмон ба маза, беҳад ба маза хай хӯрдем. намехел дӯстони азиз, як рӯзи мо дар шаҳри Нюрнберг дар меҳмонӣ як подписчикмон, худованд миннатдор боша, розӣ боша ки моро ҳурмат кард, қадри моро донисту моро ба меҳмонӣ файрод кард. вай гуфт хонаш ҷаҳд мекунам, не ки кор ки мекардак. гуфт ки вақтам камай паз кардан. вай барои вай ресторани туркӣ файрод кард. гуфтем ҳамишам хай шукр, беҳад ба маза. дар хонарам бикунӣ ҳамин хел мепазӣ ба маза, дар ресторанам кадомеш ки гуфтем осонат биғалта ҳамуша чикн. иҷа бошад мо чойи туркиро бе остановка хӯрдестем, беҳад чойи ба маза. ва нафарое ки дар Нюрнберг зиндагӣ мекунем, марҳамат ба ҳамин ресторан биён, беҳад авқотош ба маза, чойш ай авқотош да ба мазатар. нӯши ҷон кардем, хӯрдем, алова бинин, да алов чойи ба маза. ирак бо да хонат боша, да пеши печкак бишиниву чоя чайкават карда бихӯрӣ, беҳад ба маза буда. ҳанам хел дӯстони азиз, як рӯзи мо дар шаҳри Нюрнберг беҳад зур гузарондем. дар иҳотаи подписчикҳо дугонаҳо шинос шидем.
беҳад инсонои хуб, беҳад духтаракҳои нағз, хеле миннатдорам.